Тамошо кардани ҳамин худаш як ваҳм, як тарс дар дилат меорад, ки нахо ки як инсона бо и дараҷа бикушанд. Як инсона нахо. И акс шояд ягон шабакаи иҷтимоӣ раҳ натиҳад. Садҳо ҳазор бояд дигар майдон бирояд. На ин ки ин қазия қазияи мардуми Бадахшон аст. Имрӯз бояд мардуми Кӯлоб, мардуми Ванҷ, мардуми Дарвоз, мардуми Душанбе, мардуми ноҳияҳои тобеи марказ, ҳар минтақае ки инсон ҳастанд, лоақал акнун соате расидааст, ки аз Гулбиддин дифоъ бикунанд. Дар ҳамин омадам, ки ман амалҳои ҷиноятии ҷинояткорони шаҳри Хоруғро маҳкум месозам. Вакилони ноҳияи Ванҷу дар Ой ахмақ, ой мавлавӣ беномус, ой гуруд бусуза, акса биё, ман барои ту нишон буде, ки бачаро чӣ хел шумо куштин. Ой беномус. Парванда бар зидди 13 сокини Хоруғ. Комиссияи 44 нигарон аст, мақомот шаҳр намедиҳад. Нигарон аст, ки чаро мақомот шаҳр намедиҳад. Хоб, дар Хоруғ ҳодиса шуд, мардум гирдиҳамоӣ кард. Ман аксҳоеро дорум, ба худо қасам, ҷасади Гулбиддина. Ютуб иҷозат наметиҳад, ки то мо ӯра чоп кунем. Аксош ҳастай. И ҷавона чӣ гуна киштагиянд. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашта аксаш. Сару рӯш дар дуруни хун, почош даридагӣ аст, сар прас, намедонам, ба корча задагиан ура, намедонам, ба чӣ задагиан, торс торс кафидагӣ аст. Ики ҷо аст, намедонам, шояд пушти сар аст, шояд пара аст. Ин ҳамин қадар шикоф аст, рӯ дар дуруни хун, узви баданҳо ин ҳамин қадр доғ доғи сиёҳ. Барои мо як сол расидагӣ аст. Ва баъд аз ин боз ҳам парванда бар зидди 13 сокини Хоруғ, касое ки ҷасади Гулбиддина бардоштанд, бурдан, дар майдон гузоштанд, бар зидди онҳо боз ҳам парванда боз шуд. Бо дидани ин ҳами аксҳое, ки ҳами ҷавон аст, бо дидани ҳами акс, агар ҳар инсоне, ки якам тарак ақл дора, мебинад, ки ҳамира чӣ гуна бо таври ваҳшиёна куштагианд. Воқеан, тамошо кардани ҳамин худаш як ваҳм, як тарс дар дилат меорад, ки нахо ки як инсона бо и дараҷа бикушанд. Як инсона нахо. И акс шояд ягон шабакаи иҷтимоӣ раҳ натиҳад барои қабул карданаш, на Фейсбук, на Ютуб, иҷо. Ин ҳами тика тика аз узви баданаш, пош, ҳами пош, ин аз ҳамиҷа бихе даридагӣ, гӯштҳо ҳам хе баромадагӣ аст, сар чанд ҳами хе, намедонам, ӯ ба корча даромадагианд, ӯ ба сим задагианд, ба чӣ, торс торс кафидагӣ аст узви бадан, сар рӯ дар дуруни хун. Хоб, бигзор Гулбиддин ҷинояткор буд, бар падари шумо, бари низомӣ налат, ки нахо шумо як ҷавона ба ин ҳад бикушед. Бигзор ҷинояткор буд, таҷовуз кард, касеро кушт, аммо нахо, нахо, эй балёзи худо, нахо шумо ба ин ҳад аз имон, аз инсонгарӣ дур шавед, нахо. Ба худо қасам, ҳеҷ ҷои гап нест да. Инами агар ҳами қарак як ҷои гап монда боша, ман ҳамук ҷои гапа бояд бигум барои ин низом. Ҳеҷ ҷои гапе нестай, ки ба ҷуз дандоно хати ими сагора канда партофтан дигар ҷои гап нест. Террорист меган, экстремист меган, намедонам, даҳҳо, садҳо мактуб равон мекунанд, зиндон меган, дигар ҷой намондааст, ки ин ҳами сагора дандонот хати пора пора кунӣ, дигар ҷой намондааст. Як бор шумо назар кунен, як бор назар кунен, акса бубинен, бубинен. Акса як бор бубинед, баъд хулосабарорӣ кунед, ки ин чӣ гап аст. Мардум омад аз ҳаққи инаи бечорае, ки ба қатлш расонидаин, аз ӯ дар майдон дифоъ кард. Ҳукумат мардуми Бадахшона боз ҳам фиреб кард. Шулҳу шубот, амният аз фурсат истифода бурд. Ин 13 нафар касое ҳастанд, ки дар оҷа гап заданд, парванда бар зиддишон боз кард. Оҳиста оҳиста мушкилотро мебаранд як самти дигар, ҳатман ёро мебаранд зиндон. Ин зулм бас набуд, боз як варзишгари тоҷик чоршанбе ӯра боз депорт карданд, имрӯз бурдан барош парванда боз карданд. Барои кадом гуноҳ? Барои кадом гуноҳ? Ман фикр дорам, ки боз ҳам мардуми Бадахшон ниёз ба як эътирози дигари бузургтар дорад. Ҳар бадахшоне, ки дар хориҷи кишвар ҳастен, агар кадом барномае мехоҳем, мо 24 соат омодаем аз шумо дифоъ кунем, аз шумо ҳарф занем. Барнома мехоҳем, барнома баротон, барномае дорем пешкаши шумо бикунем. Роҳи ҳалла дар куҷо мебинед? Имрӯз соате расидааст, ки шумо аллакай дохили майдони сиёсат шавед. Имрӯз соате расидааст, ки шумо аллакай контакт пайдо бикунед, роҳ пайдо кунед, биёен мулоқот бикунем, бишинем зери як барномаи хеле бузургтар, якҷоя кор бикунем. Дигар соати гуфтушунид аъзои 44 нафара аз ҳукумат чизе талаб кардан, ба Худо қасам, нарасидааст. Баъд аз дидани бо ин ҳад бо таври ваҳшиёна куштани ин ҷавони бегуноҳ, акнун ман ба хулосае омадам, ки дигар ҳеҷ як гурӯҳе дар он ҷо чӣ кор намекунад, фоидае надорад, ба ҷуз боз ҳам майдона давом додан. Садҳо ҳазор бояд дигар майдон бирояд. На ин ки ин қазия қазияи мардуми Бадахшон аст. Имрӯз бояд мардуми Кӯлоб, мардуми Ванҷ, мардуми Дарвоз, мардуми Душанбе, мардуми ноҳияҳои тобеи марказ, ҳар минтақае ки инсон ҳастанд, лоақал акнун соате расидааст, ки аз Гулбиддин дифоъ бикунанд. Гулбиддина бо таври ваҳшиёна куштанд. Акнун соати дифои ӯ расидааст. Майдонҳои ҳамарӯза, майдонҳои ҳамарӯза лозим аст, ки мардум аз ӯ дифоъ кунанд. Эътирозҳои 24 соата лозим аст. Гурӯҳ гурӯҳ бояд мардум ёд бигирад, иваз бикунад, субҳ омад, бегаҳ иваз бикунад, эътироз давом бита то замони истеъфо рафтани раиси вилоят, ба бас кашидани так таки ин ҳамин нафарое, ки бурдан дар СИЗО аст, дар амният, дар гуҷази нафара куштанд. Ҳар нафаре, ки дар ҳамин амалиёт даст дошт, 10 нафар аст ё 100 нафар аст, бояд ному насабаш, рутбааш, фармонаш бояд дар телевизорҳои расмӣ нишон дода шавад. Мода аснод боб хати бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Баъд мардум бояд пароканда шавад. Дар дигар ҳолат ман фикр мекунам, соати расидааст, ки мардум бояд қиём бикунад, эътирозҳои мардум бояд сар бишавад. Касе ки ин қадар ақл дорад, як камтарак имон дорад, мардум бояд акнун ин корро бикунад. Хоб, бо таври мисол ман мехоҳам якчанд чиза барои шумо нишон бидем дар инҷо. Хуб, ҳамин саҳифаро бибинем. Ин ҳами ҳамаи ҳамиё дар муқобили ан ҳамун мардуми Бадахшон гап мезананд. Ҳамин мӯйсафед аз куҷо бидонад чӣ гап аст? Тасаввур кун. Сокини ноҳияи Панҷ. Воқеаҳои санаи 25 то 28 ноябри соли 2021-ро тавассути оинаи нилгун шабакаҳои интернетӣ хуб тамошо кардам ва огаҳӣ дорам. Аз куҷо медонад? Ина и шаби, ина и чӣ мега и дарборӣ? Удро гар бу набошад, ҳезум аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳу. Азизони ман, ман Мавлаи Бохтарӣ. Як ду рӯз пеш дар шабакаҳои интернетӣ суханони вакилони Ванҷу Дарвоза Ишкошима гӯш кардум. Хеле ҳарфҳои хуб гуфтанд. Ман тасдиқ мекунам ҳарфҳои ӯро. Хусусан банда ба назарияи бандаву ба фикри банда дар ҳамин омадам, ки ман амалҳои ҷиноятӣ ҷинояткорони шаҳри Хоруғро маҳкум месозам. Вакилони ноҳияи Ванҷу дар Ой ахмақ, ой мавлавӣ беномус, ой гуруд бусуза, акса биё, ман барои ту нишон будем, ки бачаро чӣ хел шумо куштин. Ой беномус, биё, ман барои ту нишон будем, ки ту ақл надорӣ. Ду кард, ду хата аз ҷои хонд аз рут сиёҳ мекунӣ, аммо медонӣ ки ин нафара чӣ хел куштен шумо. Қонунгузории кишвар мегӯяд, касе ҳақ надорад як нафара аз озодӣ маҳрум бикуна, ҳақ нест. Дар Тоҷикистон ҳукми қатл нест, аммо мебинед шумо чӣ хел куштаген ин нафара. Ҷинояткорои хоруқ тамоми мардума баланд кардагианд дар муқобили мардуми Бадахшон. Мардуми бегуноҳе ки аз барқ дур аст, аз мактаб дур аст, бечораҳоро зулм мекунед, я зиндагии хуб намешнем барошон. Дар як ҳолати кӯҳӣ, дар як ҳолати сармо зиндагӣ мекунанд. Ана ин мавлавӣ, саг мавлавӣ мебуро даъво мекунад ки ҷинояткорои мардуми. Ой, куштен мардума шумо. 3 нафар дар ин тазоҳурот куштагӣ шудагааст, як нафар ҷавоб додагӣ нест. Мефаҳмӣ? Ту мефаҳмӣ чӣ гуфтестӣ? Ҷинояткорои хоруқ, ҷиноят кадом ҷинояткор? Мардум, ӯ модар аз фарзандаш дифоъ кард. Марди ту биё барои ман тамос бигир, ман аксҳоро нишон битем ки ой мавлавӣ, ман аксҳоро нишон битем ки ту ҷасади ин ҷавона бин. Кадом ҷинояткор? Ҷинояткор 1 моҳи пеш, 5 моҳи пеш дар пеши вазири, дар пеши раиси вилояти собиқ Ёдгор Гулов, Ёдгор Файзов истод шудагӣ буд, мерафт дар Ворух, аз Ворух дифоъ мекард. Чаро дар онҷа дастгир нашуд? Кадом ҷинояткор? Ақлтакор фармон солот ба ҷое расидааст. Ой бетамиз, бас ки чоплусира, бас кун. Ҳамиқа мегем, нагем туи дига бирай ҳаму дарбор да билеси. Неким ту медонӣ ки дар инҷа нафара куштагианд тавассути фишори амният, пора пораш кардагианд ин нафара. Мефаҳмӣ?